Ози барои шуморо тарзи машқ кардани аймиён поёна нишон метиҳам дар домашних условиях. Чихе мушакҳои поча, мушакҳои кӯна качад кардан дар кора. Спрос бисёр буд. Бисёро пурсидаста будам. Ози 4 упражнение нишон метиҳам, ки метавонед дар хона бикунед. Ана форматона соз кунед. Аймиён поёнтона. Так, мо дар чӣ дар кор мешавам? Аввал беси хитон қати поянда ягон намуд снаряд дар кор мешавад, видигирия ё ки гантель. Так, мерем якум упражнение. Ҳама упражненияи базовый, основной барои полный поча ва мушакҳои кун. Приседания с собственным весом. Приседания ва веси хитон. Остоса меброем. Зонуо в стороны мерава. Чихелики стопа рамондагӣ. Озмайсиб гардам. Стопа ихе. Стопа бар. И амхе приседания мекунем. Так, 4-5 подход. Ай 10 то 20 повторения. Ана по ощущениям. Метавонед дневник барен, типа рӯзнома бихарен. Мисол душанбе, чоршанбе, ҷумъа дар хона машқ кунед. Бинависем приседания. Як подход чандта занен, дуюм подход чандта занен. Устоз самира қин кунед. Ай 20 та зиёд ки рафт, шумо уже вес дар корай. Боз ма вес қати заданашо нишон метиҳам. Гантел мегирен, ай 5 кило, 7 кило, 10 кило сар мекунен. И гантела вазнша ба зиёд кардан мегирен. Так. Стопара мемонен, гантела. Ахе меқапен дастон қати и мефроен. Остоста. Так, ай положение. Стараться кунем полни мушакҳои поча, мушакҳои куна напрягат кунем вақти боло рафтанда. Так. И бит упражнение номер 1. Упражнение якума кардем, приседания мерем, упражнение дуюм барои мушакҳои поча, мушакҳои кун. Ай ҳама упражнение зур выпады. Выпады тарзи заданашози нишон метиҳам. Мефроен, меброен. Мефроен, меброен. Так, ҳар як почада 12-15 повторения. Отдельно ҳисоб мекунем. Ахи пеш, ахи. Початона наздики бадам накунен и дури бадам намонен. Бояд анамхе мақсад зону дар ами куни поча рост шава. Ай ҳама варианти зуруш. Так, пешакӣ нишон метиҳам. Так, дуюм варианти тренировка качад кардани поча ва мушакҳои кун. Агар вариант осон шудатона, шумо метавонед дар дастатон 2 та гантел бигирен. Ози гантел қати нишон метиҳам. Гантели сабук, ай 5 кило допустим. Баъд остоста вазна зиёд мекунем. масъалаи вазна чихе зиёд кардан дар кора, вазн ҳар як подход кам-камаки зиёд кардан дар кора. байни упражненияҳо 1 минути ровна таймер монен дам бигирен. А 1 минут то 2 минут пулстона нигоҳ кунен. Агар сердцебинетон тези бад шид, камтар дам бигирен то пулс соз шидана. Пулс ки нормализавад шид, бизанем бад. Мерем упражнение номер 3 барои мушакҳои поча, барои ягодицы, барои внутренни мушакҳои поча. Ана приседания сумо. Приседания сумо, ранге ки сумоисто местан хуб. Михели кушод, короче. И шиштан дар кораи зону берун мераванд, сини стопа. Мисол инай хели неу, сини берун. Остоста мефроен, як местем, почора сахт мекунен, ягодицы қати боло мерен. Боз бо ай бар нишон метиҳам. Ирам 4-5 подход, 15-20. Агар осонтон шид, баъд вес мегирен, ози варианти вес қатиам нишон метиҳам. Главный тез кардан дар кор нест. Местен зафиксировать мекунен и мехезен. Так, ай бар. Максимально ягодицёро напрягать мекунен.
Так без қати нишон метим. Ягон гирия, ози гирия қати нишон метим, бу гантела мешава. Ёки гантел. аввалаш да метонем веси хитон қати кунен. Ягон автопас вақте ки ҳамин чизо қиинши техникаша ёд гирифтен, ососа метонем бигирен ҳамин чизоро дар спортоварҳо мефурӯшанд. Ҳамон каса мегӯянд мехаранд ёки хитон мехарен, хонада машқ мекунед. Мақсад як-ду гантел дар кораед, тамом, дига ҳечи дар кор нест. Барои мушакҳои кун именно пушти поча ва миён. Становая тяга. Упражнение қине камтарак техникаш барои ҳамин мумкинера дер ёд бигирен. Так, допустим, бита гантелча дорост местен. Рост бояд мефурем, почо камтар қат, мушакҳои куна максимально растяги ёд мекунем қад пушти почо, полни боло мехезем, напрягат мекунем. Мушакҳои куно ягодицаро. Поён, боло. Поён, боло. Так, опять. Оста поён, боло. Оста поён, боло. Так, стараться кунен техникатон аз дур кунен. Иштам 4-5 подход, 15-20. Техника ганда важне, стараться кунен техникашо соз бизанед. ҳам миёнтон борик мешава, ҳам мушакҳои куна хушрӯ качад мекунед. Всё. Ин буд 4 упражнения. В домашних условиях метавонад любой одам истифода бара барои мушакҳои почошона, хушрӯ кардан, мушакҳои кун. Так. Бо ягон вай дошта бошед, нависен дар комментариё. Оянда бо ягон видеои дига мекунем.